дуруд ба шумо бинандагони гиромии барномаи футболи осиё. ҳавои мусоиди футболи имрӯз имкон медиҳад ки дар варзишгоҳҳои мамлакат мусобиқаи ниҳоии ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон ба дараҷаи воло баргузор гардад. дар натиҷа дирӯз бозиҳои гурӯҳӣ ба анҷом расиданд ва дастаҳои муваффақ ба вохӯриҳои нимниҳоӣ рохат гирифтанд. аз барномаи гузаштаи мо то ба имрӯз дар гурӯҳҳо бозиҳои даврҳои дуввум ва сеюм сипарӣ шуданд ва мо ба онҳо таваҷҷӯҳ кардем. пеш аз ҳама ду дастаи кишварамон Истиқлоли Душанбе ва Равшани Кӯлоб имкон ёфтанд ки бозигарони худро аз назар гузаронанд. вохӯрии байни дастаҳои Истиқлол ва Мастчоҳ комилан бо бартарии чемпионҳо паси сар шуд. ин маълум буд. дастаи лигаи дуюми вилояти Суғд дар мадори бозиҳои ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон бо дастаи Истиқлол чемпиони феълии Тоҷикистон бозӣ карданаш худ як таърихе буд. дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 17 тавре дидем Салам Ашурмамадов голи аввалини худро ба самар расонид ва пай дар пай бозиҳои зебои худро ин бозингар дар радифи бозиҳои ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон нишон медиҳад. агар дар бозии пешин ҳам ӯ беҳтарин бозингар шуда бошад, пас дар ин вохӯрӣ ҳам ӯ беҳтарин буд. Ромез Ҷалилов дар дақиқаи 25 ҳисобро дуболо кард ва чемпионҳо бо ҳисоби 2-0 ба сафи пеш баромаданд. 2 дақиқа нагузашта бори дигар оло инҷо партоб ҳам аз ҷониби Салам Ашурмамадов буд. бори дигар чемпионҳо баъди 2 дақиқаи дигар бо зарбаи Салам Ашурмамадов боз голи дигарро заданд ки хеле зебо буд ва тӯб баъди бархӯрд ба тири дарвоза вориди майдон дарвоза гардид ва ҳисоб тағйир ёфт. аллакай 3-0. ин бозингар дар дақиқаи 31 баъди 4 дақиқаи дигар хедрики худро ба анҷом расонд. ҳоло ин гузариши ниҳоят хуби ӯ ва дақиқаи 31 ва аллакай дар ин дақиқа Салам Ашурмамадов хетрик намуд ва 3 голро ба дарвозаи дастаи Мастчоҳ зад. навбат ба футболбозони дигар ҳам расид. футболбозони ҷавони дастаи Истиқлол Рустам Соиров ҳам як тӯбро дар дақиқаи 44 голи панҷумро ба самар расонд ки ҳамин гуна сурат гирифт. ҳарчанд дарвозабони ин даста Мардони Қурбонзода ба тӯб расид, вале он моилан ба дарвоза ворид шуд ва ҳисоби 5-0 бар ҷой гузошта шуд. ин танҳо қисми аввали вохӯрӣ буд. аз қисми дуввум ҳам интизор мерафт ки боз тӯбҳои зиёд вориди тӯри дарвозаи дастаи Мастчоҳ мешаванд. ҳамин тавр ҳам шуд. бори дигар Рустам Соиров дар дақиқаи 69 дубли худро ба самар расонид ва ҳисоб 6-0 шуд. агар футболбозони дастаи Мастчоҳ дар ин вохӯрӣ голи шарафро ба самар мерасониданд, барои онҳо беҳтарину таърихӣ буд ва онҳо тавонистанд. Дилшодбек Рустамзода дар дақиқаи 90 ягона голи футболбозони дастаи Мастчоҳро ба нишон расонид. Равшани Кӯлоб ҳам пеш аз бозии охирин масъалаи ба бозиҳои нимниҳоӣ баромадаро ҳаллу фасл кард. агар ба Истиқлол дастаи лигаи дуввуми минтақаи Суғд Мастчоҳ рақобати баробар нишон надода бошад, пас дар вохӯрии Равшан дар баробари клуби марказии варзиши Артиш дар майдон тавозуни баробарӣ ба назар расид. барои шогирдони Алиёр Ашурмамадов дар ин бозӣ ғалаба кардан ҳатмӣ буд то ба бозиҳои нимниҳоӣ рохат гиранд. аммо як зарбаи хеле хуби Зокир Абдулхайров ба тири дарвоза бархӯрд ва он баргашт ба Аваз Қамчинов. ин дақиқаи 19 буд ва Аваз Қамчинов ки дар бозиҳои ҷоми федератсия ҳам мисли Салам Ашурмамадов хуб бозӣ мекунад, тӯбро вориди дарвоза намуд. ҳисоби 1-0 футболбозони клуби марказии варзишро ба андеша водор кард ки ҳамеша ба ҳуҷум гузаранд ва ба онҳо муяссар шуд ки дар дақиқаи 39 ҳисобро баробар кунанд. Феликс Тете ин як бозингари нави дастаи клуби марказии варзиши Артиш ҳисобро баробар кард 1-1. агар ин бозӣ бо ҳамин ҳисоб ба анҷом мерасид, шояд мубориза барои ба бозиҳои нимниҳоӣ баромадан боз ҳам бештар мегардид, вале Аваз Қамчинов дубли худро дар ин вохӯрӣ ба сомон расонид ва тавонист ки клуби марказии варзишро бо ҳисоби 2-1 шикаст диҳад. ин гузариши хеле зебои Аваз Қамчиновро мо мебинем ки натиҷаовар буд ва Равшани Кӯлоб баъди Истиқлол ба бозиҳои нимниҳоӣ пеш аз муҳлат рохат гирифт. мухлисон ҳам дар варзишгоҳ ин дастаро хеле меҳрубонона дастгирӣ карданд. чун шумо аслан бозиҳои гурӯҳи А-ро дидед, дар гурӯҳи Б ҳамагӣ 3 даста иштирок карданд ва дастаи Хатлон пеш аз муҳлат дастаҳои Барқчиро бо натиҷаи 5-0 ва Регри Тадазро 1-0 мағлуб карда ба бозиҳои нимниҳоӣ рохат гирифт. дар ин гурӯҳ бозии ҳассос барои рохати дуввум миёни дастаҳои Регри Тадаз
و برقچی صورت گرفت. вохӯрӣ байни дастаҳои барқчӣ ва регритадаз аз муҳимтарин бозиҳое буд ки яке аз дастаҳоро метавонист ба бозиҳои нимниҳоӣ роҳа диҳад. ҳамин тавр ҳам шуд барқчӣ ки зери ин ном дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон дар он бозӣ мекард ва маҳз сармураббии ин даста Аҳлиддин Турдиев барои омода шудани ин даста, яъне дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон зери ҳамин номи барқчӣ ба ин бозиҳо омад. бозиро он қадар хуб шурӯъ накард ва баъди баргаштанашон аз ҷоми рушд бозияшон каме коста буд. ҳикматулло Расулов дар дақиқаи 26 ҳисобро боз кард 0-1 ва ин бозигаре ки аз дастаи Кӯктош ба дастаи Регаритадаз гузашта буд, ҳоло бо таҷрибаи хеле хуби худ ин дастаро ба сафи пеш мекашад. ин голи якум буд ва баъдан ҳикматулло Расулов боз як голи дигарро ҳам ба самар расонд дар дақиқаи 38. аммо голи Абдулло Шарипов ки дар дақиқаи 82 зада шуд, танҳо як голе буд ки ба натиҷаи бозӣ таъсиргузор нашуд ва дар натиҷа Регаритадаз ҳам ба бозиҳои нимниҳоӣ рохат гирифт. Мы ожидали такую игру с командой Барчи, потому что это в основном юношеская сборная, которая ездила в Минск и успешно выступила. Ну, нам повезло, мы выиграли сегодня и вышли вторым местом в полуфинал. Ну, турнир интересный, я надеюсь, что и в полуфинале мы покажем свою игру. И бозио барои мо бисёр хуб шуд ки мо дар ҳамин мусобиқа иштирок кардем ва бачаҳо хело як рӯяшон баландтар шуда. Рости гап гум дар бораи дастаи мо ягон чи ҳал шудагӣ нест, вале мо худмон намедонем чӣ гап мешавад. Барои агар ягон гап шуд, мо ба шумо хабар мекунем. бармегардем ба бозиҳои гурӯҳи А. чун дар ин гурӯҳ ду дастаи иштирокдори бозиҳои лиги чемпионҳо ва ҷоми конфедератсияи футболи осиё ширкат доштанд, таваҷҷӯҳ ба он бештар буд ва дар ин гурӯҳ дирӯз барои ҷои аввалро ишғол кардан Равшани Кӯлоб ва Истиқлоли Душанбе вориди майдони варзишгоҳи марказӣ шуданд. вохӯрии байни дастаҳои Равшан ва Истиқлолро ба бозиҳои суперҷом ҳам мансуб донистан мумкин аст, зеро маҳз ин дастаҳо имсол дар мадори бозиҳои суперҷоми Тоҷикистон бо ҳам қува меозмоянд. ҳамчун чемпион Истиқлоли Душанбе ва ҳамчун соҳиби ҷом Равшани Кӯлоб. дар ин баробар бори дигар гуфтан мумкин аст ки дар бозиҳои ҷоми Тоҷикистон маҳз ғалабаи дастаи Равшан бар Истиқлол онҳоро каме ҳам безобита карда буд ва имрӯз мехостанд ба он бохташон ҷавоб гардонанд. то дақиқаи 64 ҳисоб кушода нашуд. дар қисми дуюм аслан голҳо вориди тури дарвозаи дастаи Равшан гардиданд ва дар қисми аввал ҳам бартарии дастаи Истиқлол бар аъло намоён буд. Салам Ашурмамадов, каличаи сеҳрноки дастаи Истиқлол, боз дар ин вохӯрӣ ҳисобро боз кард. баъдан дар дақиқаи 64 Алишер Ҷалилов як гузашти хеле зеборо анҷом дод ва тавонист маҷбур кард дарвозабон ки тӯбро аз дарвозааш гирад. дақиқаи 67 буд, баъди 3 дақиқа голи дуюм ҳам ба самар расид. ҳоло бори дигар бубинед инҷо ин гузариши Алишер Ҷалиловро ки чӣ гуна зебо аст ва Бобоев дар ин ҷо пеши роҳи ин тӯбро гирифта натавонист. навбати Салам Ашурмамадов бори дигар расид. ҳоло ин ҷо хеле моҳирона тӯбро ба дарвозаи холӣ равон кард. дақиқаи 75 ва ҳисоб 3-0. бозӣ футболбозони дастаи Равшан каме ҳам бошад аз чӣ бошад ки сустар буд ва инро аз мусоҳибаи баъди бозии сармураббии ин даста хоҳед шунид. ва ниҳоят голи чорумро дар ин вохӯрӣ боз як бозигари ҷавон Рустам Соиров дар дақиқаи 92 вохӯрӣ ба самар расонид ва дар он Равшан бо ҳисоби 0-4 аз дастаи Истиқлол мағлуб шуд ва ҳоло боз мубориза дар бозиҳои нимниҳоӣ идома меёбад ва ин дастаҳо шояд дар финали бозиҳо ҳам рӯбарӯи ҳам оянд. инро интизор мешавем. Ну, хороший соперник был. Первый тайм мне больше понравился, потому что была борьба. Вот, соперник старался, играл организованно. Во втором тайме видно, что мы были чуть посвежее. Вот, завладели территорией, завладели мячом. Вот, и довели игру до логического завершения победой. Ребят своих я поздравил, вот, поэтому мы игрой и результатом довольны. Рахмат ба мухлисоки тима дар ҳама ҳолат дастгирӣ мекунанд ва чӣ хеле ки маъмагон маълум буд мо аллакай дар полуфинал баромадагӣ будем. Барои ҳамин мо бозингарои асосии дастаро дар замин шунондем ва чӣ хеле ки шумо худтон диден баъди
қисми якум бозингарон ба майдон додем хай ягум ҷои чиш нест як бозии хуб бачаҳо нишон доданд ва ҳама кӯшиши ғайрати мо бар полуфинал аст ки чунки аз пеш бозии хубтар аст бар ҳамин ягум ҷои чиш нест мо як бачаҳоро санҷидем. ягона намояндаи вилояти суғд дастаи мастчоҳ дар вохӯрӣ бо клуби марказии варзиши артиш ниҳоят бозии худро нишон дод ва қариб буд ҳангомаеро ба ҷой гузорад. футболбозони ин даста хатти дифои сусти дастаи клуби марказии варзиши артишро барои мураббиёнашон рӯшан карданд. чӣ гуна буд ин вохӯрӣ тамошо мекунем. ба бозиҳои ниҳоии ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон роҳхат гирифтани мастчоҳ аз лигаи дуюми вилояти суғд ин худаш таърих аст ва футболбозони ин даста дар мадори бозиҳо бо клуби марказии варзиши артиш бори дигар нишон доданд ки онҳо ҳам соҳиби техникаи баланд ҳастанд ва ҳам бозӣ карда метавонанд. ҳисоби 1-0 дар дақиқаи 28 аз ҷониби Салоҳиддин Одиназода ба амал омад. ҳоло бубиед гузариши ин бозингарро ки ду муҳофизатгарро гузашт ва дарвозабонро ҳам дар ҳайрат гузошт, тӯбро ворidi дарвоза кард. баробари оғоз шудани қисми дуюм Муҳсин Рустамзода яке аз бозигарони беҳтарини дастаи мастчоҳ ҳисобро дуболо сохт 2-0. ин як оби хунуке буд барои ҳам бозигарони дастаи клуби марказии варзиши артиш ва ҳам мураббии онҳо Алиёр Ашурмамадов. футболбозони ин даста ба худ хеле дер омаданд. фақат дар дақиқаи 61 Шодибек Ғафоров як партофти хеле хубро бо зарбаи сар ворidi тӯри дарвоза кард ва ин ҷо ҳам умед набуд ки вақт кам мондааст. дақиқаи 90 ҳам фаро мерасид ва футболбозони дастаи мастчоҳ ба ғалабаи аввалини таърихии худ ва ҳангомавии худ ноил мешаванд. вале футболбозони дастаи клуби марказии варзиши артиш роҳ ёфтанд ва Ҷонибек Шарипов бо як гузариши хеле хуб, ин ҳам бозигари нави дастаи клуби марказии варзиши артиш аст, ҳисобро баробар кард. дақиқаи 90 буд 2-2. вале футболбозони дастаи клуби марказии варзиши артиш охирин ҳуҷуми худро дар дақиқаи 92 бо гол ҷамъбаст карданд ва Комрон Мирзохон голи ғалабаоварро ворidi тӯри дарвозаи мастчоҳ кард. Для нас немножко сложновато, честно говоря, но моментов у нас было намного больше. Просто последней реализации не было в оконцовке. А так, ребятки сыграли очень достойно, команда Мастчоҳ, я думаю, и попортили нам нервы. Да. بازی خوب نشون دادیم. در آخری بازی بچه‌ها از طرف فیزیکی کمتر تنقیسی کشیدن. به همین حساب آورد که ما بازی رو باختیم در دقیقه‌های آخرین بازی. من بسیار می‌ندارم و بازیگرا که ما یکمین بار در چنین مسابقه بلند اشتراک داشتیم و تمام مخلصان نوعی مشهور رو مقصد به همین دستگیری‌هاشون می‌نداری می‌کنیم. сармураббии дастаи футболи кӯктоши ноҳияи рӯдакӣ Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев аз вазифааш истеъфо дод. ӯ ба футболбозони мухлисон барои кори якҷоя сипосгузорӣ намуда сабаби ба истеъфо рафтанашро шарҳ намудааст. бигзор ин мавзӯъ байни мову роҳбарони даста боқӣ бимонад, гуфтааст Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев. ёдрас мешавем ки Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев моҳи июли соли гузашта ба вазифаи сармураббии кӯктош таъин шуд ва кӯктош дар натиҷа зинаи чоруми ҷадвали мусобиқотро сазовор гардид. хабари дигар, футболбози дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон Алиҷони Айнӣ имрӯзҳо дар ҳайати ҷавонони клуби футболи Краснодари Россия дар Туркия аз назари мураббиён мегузарад. дар бозии санҷишӣ бо дастаи наврасони ҷавонони Алянспор ӯ тавонист голи зебоеро ба самар расонида ҳамаро дар ҳайрат гузорад. акнун ба корномаи футболбозони тоҷик дар чемпионатҳои кишварҳои ҳамсоя назар мекунем. дар премер-лигаи Ҳиндустон футболбози дастаи мунтахаби Тоҷикистон Комрон Турсунов аз барномаи гузаштаи мо то ба имрӯз дар ду бозии охирин боз ду голи дигар зад ва шумори тӯбҳояшро ба 4 адад расонид. ӯ ки дар ҳайати дастаи Травии Ҳиндустон бозӣ мекунад, дар вохӯрии даври ҳафтум ба дарвозаи дастаи Айҷал дар дақиқаи 5 гол зад ва ҳоло ин тӯби задаи футболбози моро мебинед ки чӣ гуна сурат гирифта буд. Комрон дар бозиҳои Ай-лига голҳои хеле барвақт мезадад, аммо дар вохӯрӣ бо дастаи Гокулам Керала дақиқаи 87 барои футболбози мо бо муваффақият омад. ин тӯби задашуда ҳам манзури шумо мегардад. агар дар вохӯрӣ бо Айҷал Трауи Комрон Турсунов ғалаба карда бошад, пас дар вохӯрии дуввум бо ҳисоби 3-1 мағлуб шуд. Трау ҳоло дар Ай-лига дар зинаи шашум мебошад.
از پریمیر لیگ هندوستان با سوپر لیگ این دولت نظر میکنیم. فتح‌الله فتح‌الله‌یف در دور نوبتی سوپر لیگ با دسته گوا به میدان نآمد. در نتیجه دسته چینایی بازیش را با این دسته با نتیجه 2-2 انجام داد. توپ‌ها را از دسته فتح‌الله سیلوستر و لولی انتوالا به نشان رسانیدند. چینایی تا هنوز در زینه هشتم جدول مسابقات قرار دارد. در دور نوبتی پریمیر لیگ بنگلادش سیاوش اساروف در هیئت شیخ روسیل به میدان نبرآمد و دسته شیخ روسیل با نتیجه 2-1 مغلوب شد. دسته رحمت گنج دلشد وصیف و خورشید بکلازارف این هفته وخوری نداشتند. شیخ روسیل در زینه سیوم قرار داشته، رحمت گنج تا هنوز در جای نهم موقع دارد. موضوع دیگر، ما با هنرنمایی دسته‌هایی که در لیگ چمپیون‌های آسیا یکجایه با دسته استقلال دوشنبه هنرنمایی میکنند توجه ظاهر کرده با چمپیونات امارات متحده عرب رو آوردیم. در دور نوبتی شباب الاهلی دبی با الوحده ابودابی با هم قواز بودند. شباب الاهلی دبی از 16 وخوری در مسیر لیگ برتر امارات متحده عرب با 6 غلبه 8 مساوی و 2 باخت در زینه ششم جایگیر شده است و در این بازی که حالا ما و شما میبینیم محض فوتبالبازان دسته الوحده از ابودابی حساب رو شدند و جانلوکا مونیس در این وخوری در دقیقه 26 مهمانان رو پیشرفت کرد. اما محمد جمعه اید در یک مورد دیگر در دقیقه 34 بعد 10 دقیقه حساب رو برابر کرد. این تا اون دم ادامه یافت که در دقیقه 59 کارلوس ادواردو آلویس بار دیگر صاحبان میدان رو این نوبت به صف پیش برآورد. ولی در حیط دسته شباب الاهلی خیلی بازیگران اجنبی زیاد بازی میکنند که مهارتشان عالی است و دیدنی. در همین مورد بعد آنکه شباب الاهلی در صف پیش بود، یک ضربه خیلی خوبی خمیس اسماعیل از مسافه دور الوحده ابودابی رو از مغلوبیت نجات داد و بازی با حساب 2-2 به پایان رسید و فوتبالبازان هر دو دسته به گرفتن یک امتیازی سزاوار گردیدند. الغراف قطر که در بازی پلی آف با AGMK ازبکستان بازی میکند با احتمالیت بیشتری شامل شدن به گروه ارو دارد، از دسته اسرائیلی با نتیجه 1-0 مغلوب شد. این نوارها رو ما به دست آوردیم و حالا پیشنهاد شما میگردد. بهذه الطريقة فالمسألة بلا يأتي عن طريق محمد هنا من خلال الكرة الماضية خطأ الإبعاد هذا الجديد جاب اللعيب هذا الجديد. دسته از همه پرقوت گروه استقلال این کلوب فوتبال الهلال عربستان سعودی به شمار می رود. در حیط این دسته بهترین بازیگران اروپا و آسیا شرکت می نمایند. اما در دور نوبتی الهلال که حالا در زینه سوم جدول مسابقات موقع دارد، از دمک زینه 15 در سفر با نتیجه 1-0 مبتلای شکست گردید. دوستان گرامی، در همینجا برنامه نوبتی فوتبال آسیا رو به انجام میرسونیم. مقصد ما ترغیب فوتبال تاجیکستان و کشورهای آسیا است و کوشش میکنیم که درباره همه چمپیونات ها از روی امکانیت به شما معلومات مفصل پیشنهاد کنیم. باقی صحتمندی شما آرزوی ماست. خود را احتیاط کنید. خیر.